Салом алейкум ба ҳама касое ки видеоро тамошо кардестин. Уже тамошо кардан ждаи канал. Вақте ки як видео дорам медонем ки канали нави ма ҳай. Ба хотире ки дина канали ма да якчанд та ложни жалоб омад, канал ма маҳкам кардан. Инҷа чиқиб муас бачакое ки группа чанд тараф мешинад 30-40 нафар дар ҷоя гуфти гапо жалоб шафа кардаган се видео пасанди ки бута дар бораи наркотика, дар бораи насилия, зарар расондан дар кӯдакҳо хеле жалоб кардаган ложне ки канали маро маҳкам кардан. Хотя ман намедонам ки увода чӣ мераса, ко ёки суме ки ман дар ютуб метам, ман намедонам киса ягон хонавода ано мегирам адам мета ёки апа бар ягон одами дига мерава кор мекунад ба мара сум мета ютуб ки жалоб рӯй мекунад. Ман ҳайронам, если честно. И канали нама бародаро Шон ТВ аямат хоҳиш ба братски кадомет ки дастгирӣ мекунем блогерое ки қадиман кори дорен ёки дигаре перо дига пацане ки канал дорен кадоме ки дастгирӣ карданем просто ҳамин видеоро поделиться крен силкаи маро бупартонед даташ. Вале бисёре одамое ки мақсад бо чихе будем истифода мебаранд на ҳамин момент и бо ранги канали мо ӯй мекунанд чтоб подписчик ҷамъ кунанд. Не хай мефаҳмам 65 000 нафар шудем дар як муддати кӯтоҳ, не ки иншолло ки иш нест, иншолло ки бо айда зиёд мекунанд. Инстаграма удалид мекунӣ, ютуба, сайта ҳама чиза удалид карда мешавад. Як чизеро ки ман эҷод мекунам ғайри ин сайтҳо дар як ҷои дига сахранӣ мешавад, ташрид дар ду ҷо, якумш дар дили мухлисон, дуюмш дар мозгаш. Ай уҷа чӣ хел удалидшон мекунем? Ай уҷа чӣ хел удалидшон мекунем? Канали нави ма Шон ТВ ама каса подписаться мекунем, кадоме ки дастгирӣ карданиям бародаро. Немқа хоҳиш по братски поделиться крен видеора, ссылкаи канали мара бизанед, сообщество да мепартонед видеоро дар каналотон мепартонед, блогерое ки видео мекунанд ҳамин темада, хоҳиш ҳаматон ссылкаи канали мара бумонед. Ҳанои худо ҳамат зинда ва саломат бошед.